дуруд бинандагони гиромӣ, бодо ки расидани рӯзи нав пайғоми хушрӯзиву саодати мову шумо бошад. имрӯз 23 декабри соли 2020 аст ва ҳамагӣ як ҳафта пас соли 2020 ба поён мерасад ва мову шумо бо ормонҳои нав, бо орзуҳои нав, бо қадамҳои нек ба соли 2021 ворид мегардем, ба соле ки истиқбол аз бузургтарин ҷашни миллӣ, яъне 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мову шуморо дар пеш аст. 23 декабри соли 2016 дар шаҳри Душанбе ба муносибати 25-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва таъсиси иттиҳоди давлатҳои мустақил форуми гуфтугӯи миллатҳо, гуфтугӯи тамаддунҳо дор кардем. Воқеан дар ҷаҳони муосир ин масъала масъалаи ниҳоят мубрам ва муҳим аст. Муҳимияти ин масъала дар он зоҳир мешавад, ки дар раванди гуфтугӯи тамаддунҳо, ки аз гуфтугӯи миллатҳо, робита ва ҳамкориҳои густурдаи давлатҳо бармеояд, мо бояд арзишҳои миллии худро дифоъ намоем, ҳимоя намоем ва ҳамзамон бо муаррифии арзандаи дастовардҳои соҳиби истиқлолӣ ва муаррифии арзандаи ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти башарӣ мавқеи давлату миллати худро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам устувор ва мустаҳкам гардонем. барномаи имрӯзаи субҳи Тоҷикистон аз муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии истиқлол манзури шумо мегардад. пас аз бохабар шудан аз вазъи ҳавои кишвар барои имрӯз мову шуморо як гузориш ки аз шароитҳои фароҳамовардаи давлату ҳукумат ба сифати хизматрасониҳо дар соҳаи тандурустӣ ки дар ин ҷо фароҳам овардааст ба идомаи барномаи субҳи Тоҷикистон мепайвандад. мутахассисони маркази обу ҳавошиносӣ вазъи ҳавои кишварро барои имрӯз 23 декабри соли 2020 чунин пешгӯӣ карданд. дар шаҳри Душанбе ҳаво рӯзона 4-6 дараҷа гарм, шабона бошад 1-2 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Бохтар ҳаво рӯзона 5-7 дараҷа, шабона 1-3 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хуҷанд ҳаво рӯзона 4-5 дараҷа гарм, шабона бошад 1-3 дараҷа хунук мешавад. дар шаҳри Хоруғ ҳаво рӯзона аз 3 то 5 дараҷа, шабона 8-10 дараҷа хунук мешавад. дар ноҳияи Рашт ҳаво рӯзона 2-4 дараҷа, шабона 4-6 дараҷа хунук мешавад. дар шаҳри Кӯлоб ҳаво рӯзона 9-11 дараҷа, шабона бошад 8-9 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи Данғара ҳаво рӯзона 9-10 дараҷа, шабона 5-7 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи Панҷ ҳаво рӯзона 8-11 дараҷа, шабона 4-7 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Испара бошад ҳаво рӯзона 1-2 дараҷа, шабона то 2 дараҷа хунук мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд маълумот дар бораи вазъи ҳавои кишвар барои имрӯз. маҷмӯаи тандурустии истиқлол соли 2016 мавриди истифода қарор гирифт. маҷмӯа нахустин муассисаи бисёрсоҳаи тиббии кишвар мебошад, ки мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалӣ бунёд гардида фарогири зинаҳои ташхис, табобат, аз ҷумла маркази ёрии фаврии тиббӣ ва офиятбахшии тиббии муосир мебошад. иншоот дар масоати умумии 105 000 метри мураббаъ бунёд ёфтааст. ба фаъолият оғоз намудани маҷмӯаи тандурустии истиқлол барои 3500 нафар ҷойи нави корӣ муҳайё гардид, ки яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакатро бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ ташкил медиҳад. маҷмӯаи тандурустии истиқлол дорои қисмҳои таваллудхона, бемориҳои дарунии кӯдакона, бистарикунонии калонсолон, дармонгоҳ, ҷарроҳии кӯдакона, ташхисгоҳ, озмоишгоҳҳои муосир, шуъбаи наҷот ва муолиҷаи оҷил барои калонсолон, толорҳои ҷарроҳии асаб, ҷарроҳии умумӣ, ҷарроҳии дилу рагҳои хунгард, толори гиёҳдармонӣ, маркази иттилоотӣ, китобхонаи электронии бо интернет пайваст, маркази ёрии таъҷилӣ ва варзишгоҳ мебошад. маркази мазкур дар шароити хубу замонавӣ ва муҷаҳҳаз бо технологияҳои навини соҳаи тандурустӣ пешниҳоди кормандони соҳа гардидааст. маҷмӯа дорои 38 бинои аз 1 то 9 ошёна буда, дар онҳо ҳамаи шароити зарурӣ барои қабул, муоинаю ташхис, табобат ва фароғату тавонбахшӣ муҳайё карда шудааст. мо табибон аз дастгирии ҳамаҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати шаҳри Душанбе ва вазорати тандурустии визити иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон доим бархурдор ҳастем. дар муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии истиқлол бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қариб ки ҳама дастгоҳҳои замонавие ки имрӯз дар
тамоми муассисаҳои бонуфузи дунё истифода бурда мешаванд, дар ин муассисаи мо ҳастанд. аз ҷумла дастгоҳҳои рентгенҳои рақамӣ, томография, маммография, электрокардиограммаҳои муосир, дастгоҳҳои узӣ 5D, 4D, 3D, хоб инчунин дастгоҳи ангиография ҳастааст. умуман ҳамаи биноҳои мо бо тамоми дастгоҳҳои ташхисии функсионалӣ, ташхисии лабораторӣ ва таъмин шудаанд пурра. дастгоҳҳое ки ба ин марказ оварда шудаанд аз технологияҳои нодири аср маҳсуб ёфта дар ҳудуди осиёи марказӣ ягона ба шумор мераванд. ҷои пӯшида нест ки солҳои қаблӣ барои муоина ва муайян кардани беморӣ рӯзҳои зиёд сарф мешуду ва баъзе шаҳрвандон бо мақсади ташхиси мушаххас намудан ба кишварҳои хориҷа сафар менамуданд ки ин ҳам харҷи зиёдатӣ ва ҳам маблағҳои калонро талаб мекард. имрӯз бошад бо истифода аз шароитҳои фароҳамгардида ниёзҳои мардум дар ҳудуди ҷумҳурӣ бароварда мешавад. яъне феълан мутахассисон метавонанд бо таҷҳизоту дастгоҳҳои муосир беморонро аз муоинаи дақиқи тиббӣ гузаронанд ва дигар шаҳрвандон сарсону саргардон нашаванд. дастгоҳи рентгении рақамӣ бошад дар як лаҳзаи кӯтоҳ беморро аз ташхис мегузаронад. дар маҷмӯъ ба маркази номбурда 620 номгӯи таҷҳизоти муосири ташхису табобатӣ ворид карда шудааст ки истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ширкатҳои бонуфузи Русия, Чин, Ёлоти Муттаҳидаи Амрико, Япония, Олмон, Финляндия ва Чехия мебошанд ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас ва насб шуданд. ҳамчунин дар маҷмӯа дастгоҳҳои сайёр дар ҳар як ҳуҷраи ҷарроҳӣ аз қабили рентгении мобилӣ, рентгении рақамӣ, таҷҳизоти махсуси нигоҳдории кӯдакони навтаваллудшудаи вазнашон то 500 грамм ва интиқоли ин гуна тифлони навзод аз як ҷо ба ҷои дигар мавҷуданд. инчунин гузарондани ҷарроҳӣ бевосита дар ҳудуди таваллудхона барои кӯдакони бо нуқси модарзодӣ таваллудшуда аз тарафи духтурони табобатии кӯдакон бо истифода аз камераҳо дар вақти ҷарроҳии нақшавӣ барои амалиётҳои фосилавӣ ва омӯзонидани донишҷӯён амалӣ карда мешаванд. табибон ҷавобан ба ғамхориҳои давлату ҳукумат хизмати софдилона ва босифатро анҷом медиҳанд.